Ассалому алайкум, ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводораи канал ва шахсиятое, ки мехоҳанд кӯмир харидорӣ кунанд. Дӯсто, кӯмири кони Айнӣ нав будааст, тоннаша 1600 сомон мегӯяд. Гуфтӣ кудум ки гарантия доста, ки 100 фоиза сӯзишаш нағзай. Дӯсто, касе харидор аст, қарор дорад дар назди стадиони Сомониён, доставка ам дорад дохили маҳаллаву намедонам участка. Кӯмирш аълосифат гуфти истода, таъриф карда истода. Дӯсто, агар бо вообще адреса надонед, дар паҳлӯи ман ҳамин бинои наве, ки пӯшида шудааст, заводи патинка, пойафзол гӯям, ва инчунин блок хишти блоки вай Иброҳим Хуҷа, дар ҳаминҷа қарор дорад, дар минтақаи якум участка, назди физлечение, 93 707 66 66 блок ай. Дӯсто, касе кӯмирхар бошад, рақамаш 741 00, занг занед. Дӯсто, доставка ам дорад, бо шояд арзонам карда тиҳад. 741 00. Кӯмири Айнӣ яке аз заводҳои вай будааст, нав будааст, ҳамин нағзай мегӯд. Ака, бисёр таърифаш намекунам, ҳозир худам бода проба аҳли як лими гирифта месудам, ки бинам, ки чӣ кара. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Баъд зимистонам ҳамин 11-уми аллакай барф додагааст, барф минуса додагааст, то 14-16 градус хунук мешудааст. Бо касе харидор барвақттар харидорӣ кунад, ки дар ҳавои хунукӣ бо қимат нашавад. Дӯстон, ҳам боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Илоҳим, ҳамин зимистонҳо ҳамеша хонаотон гарм бошад, дӯстони азизи мо.